воқеан озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст тавонист дар қаламрави кишвар фазои адабиро ба вуҷуд оварад ва насли наврасу дигар қишрҳои ҷомеаро ба китобу китобхонӣ ҷалб созад. Аз иштирок дар ин озмун наврасону ҷавонон ба худ як ҷаҳон маънӣ мегиранд ва рӯ ба мутолиаи китоб меоранд. Яке аз иштирокчии озмуни мазкур аз рӯи номинатсия эҷоди назм Рамазон Комронов мебошад. Номбурда донишҷӯи курси дуюми факултети филологияи англисии донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷӣ Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода мебошад. Дар озмун бо тайёрии ҷиддӣ ҳозир шуда талош меварзад ки ба давраҳои дигари озмун роҳхат гирад. дар озмун тибқи номинатсия ба талаботҳо Мустазод Мухаммад навои шеъриро доштам. Озмун хеле хуб гузашт. ягон камбудӣ набуд. чунин озмунҳо барои мо насли ҷавон ин хуб аст ки ҳар як барои китобдонӣ ва китобхонӣ барои ҳар як насли мо хеле хуб ва муфид мебошад. Аз рафти озмун маълум гардид ки довталабон бо омодагии ҷиддӣ ба ин давр омадаанд ва кӯшиш менамоянд то яке аз дигари хубтару беҳтар худро нишон диҳанд. Тибқи иттилои масъулин теъдоди имрӯзаи довталабон 20 нафарро ташкил медиҳад ки аз онҳо 11 нафар донишҷӯ ва 9 нафари дигар омӯзгорон мебошанд. боиси хушнудист ки имрӯз даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар як фазои орому зебо баргузор гарда истодааст ва мо довталабони номинатсияи эҷоди назм имрӯз эҷоди хешро бо намунаи маҷмӯъаҳои шеърии худ ки ҳамакнун рӯи чоп овардем пешниҳод ва иштирок намудем ва иштироки мо хеле хуб сурат гирифт. устодон аъзоёни ҳакамон ба мо муомилаи хуб намуданд. ҳар яке андешаҳои худро баён мекарданд, ба мо тавсияҳои нек медоданд баҳри ислоҳи камбудии шеър ва беҳтар намудани вазъи шеър ва умуман эҷоди баландтарин намунаҳои шеърии муосири тоҷик ба мо тавсияҳо доданд. иштирокчии дигари номинатсияи мазкур Муҳаммад Қобил Имомов мебошад. Номбурда донишҷӯи соли сеюми Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ мебошад. Соли дуюм аст ки дар сабқати зеҳнӣ нерӯсанҷӣ менамояд. Мавсуф ба мутолиаи китобҳои адибони муосир шавқи беандоза дошта, вақти холии хешро бештар дар китобхона сипарӣ менамояд. озмуни мазкур шаҳодат аз он медиҳад ки мо миллати тоҷик, мо мардуми тоҷик ва насли хушбахти даврони истиқлолият рӯ ба китобу китобхонӣ биёрем ва ҳама вақт зери суханҳои пешвои муаззами миллат пайрави пешвои муаззами миллат бошем ва номи тоҷикро ҳам аз ҷиҳати илмиву маориф ва ҳам аз ҷиҳати соҳаҳои варзишу тандурустӣ дар арсаи ҷаҳон баланд бардорем ва ҳатто гуфтанӣ ҳастам ки Тоҷикистон номи ту то арши аъло мебарем, парчаматро боз боло мебарем. ба ҳама маълум аст ки китоб барои мо дӯсти бовафо, маслиҳатгари беминнат, рафиқи беғараз, ҳамдаму ҳамнафаси беназир ва ниҳоят сарвари бебаҳост. воқеан китоб ҳикматест ки аз он ҳамагон баҳра мегиранду роҳи зиндагии худро муайян мекунанд.